дар Русия аз 1 январи соли 2024 дар назар аст ки тақрибан чӣ қадаре ки бисёр билет хариден шанси бурд кардани шумо зиёд мешавад. Ҳабибулло нависонда: Сорбон додар бо паспорти депорт ба Россия рафтан мешавад. Метавонӣ рафта ариза пешниҳод кунӣ. Ширкати дорувории Шифофармо барои шумо доруҳои табобатиро тавсия медиҳад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва нест кардани простатит, инчунин ҳиҷома кардан дар Москва ва Московский област. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. 10% тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. Як ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам. Вазъи муҳоҷирон дар Федератсияи Русия беҳбудтар мешавад. Ин нуқтаро муовини сарраёсати вазорати дохилии умурии Федератсияи Русия дар як паёми худ қайд намудааст. Дар Федератсияи Русия аз 1 январи соли 2024 дар назар аст ки тақрибан тамоми расмиёти муҳоҷират тағйир дода шавад. Ин шароит ва тартиби будубоши муҳоҷиронро осон мекунад. Яъне ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия қарор дорад, айни ҳол барои гирифтани патент танқисиҳо мекашанд ё махсус барои гирифтани регистратсия. Бисёри нафарҳо вақте ки регистратсия меспоранд, фалшивӣ меброяд ва патентҳои худшона гирифта наметавонанд. Дар ин бора қайд намуданд ки шурӯъ карда аз 1 январи соли 2024, яъне тақрибан 1 сол пас ҳами кирдорҳо барои муҳоҷирони меҳнатӣ осон карда мешавад. Инчунин муовини сардори сарраёсат тавзеҳ додааст ки пешниҳод шудааст дараҷаи ҳуқуқвайронкуниҳо вобаста ба вазнинии онҳо муқаррар карда шавад. Агар ҳуқуқвайронкунии хурд бошад, мувофиқан манъи вуруд дар пай нахоҳад дошт, илова намуд ӯ. Мисол меорам ба шумо, айни ҳол агар регистратсияи фалшивӣ доштагӣ бошед, вақте ки шуморо дастгир кунанд, ҷарима ва видварениятон мекунанд, яъне ки запрет на въезд мекунанд. Ва дар ҳамин мавзӯъ низ қайд намуданд ки агар административни правонарушенияи хурд кардагӣ бошанд, аз инҷа пас видваренӣ карда нашаванд, яъне ки запрет на въезд карда нашаванд. ин суханҳое ки мо қайд кардастем дар амал аз соли 2024 медроянд. мутобиқи тағйирот ва иловаҳо оиди регистратсия кардани муҳоҷирон, дар инҷо қайд намуданд ки бевосита муҳоҷирон имкон доранд мустақилона раванду худро дар қайд гузоранд. зарурати шахсан рафтани худи соҳибхона ки манзилро ба муҳоҷир ба иҷора медиҳад аз байн меравад, тавзеҳ доданд дар паём. яъне ки дигар муҳоҷирони меҳнатӣ рафта бе соҳибхона метавонанд ки худшон муроҷиат кунанд барои дар қайд мондан, яъне барои регистратсия кардан. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. то охири видеоро тамошо кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. дар ҳамиҷа оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай камтара гап мезанам. охирон бор як аксияи дигар баҳри шумо мекунам. ба ҳамин тамом нафароне ки мехоҳанд аз конкурси ма билет харидорӣ кунанд, аксия қати билет бихарен, имрӯз ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин рақамҳои ватсап картаи Сбербанкам свизат кардагиай. карта ба номи Мунис Хуршедович меброяд. сумтона мепартоен дар карта ва чектона дар ватсап рӯӣ мекунед. ин охирон аксияе ки мо баҳри шумо пешниҳод кардем. ба 1000 рубл соҳиби 10 билет мешавед. чӣ қадаре ки бисёр билет хариден, шанси бурд кардани шумо зиёд мешавад. дар умум конкурси ма 66 дона приз дорад ки 3 та мошинай. бахтона бисанҷед, соҳиби мошин ё конвертои пулӣ мешавед. Рабиев нависондай: акаи Сорбон пешакӣ раҳмат. акаи Сорбон вид нажити илсивадорум. Тоҷикистон равам, то чанд моҳа истодам метавонам. вид нажити илсивадорум мара ба хизмат мебаранд. дар ҳолате ки вид нажити илсивадорӣ то муҳлате ки муқаррар кардагиянд дар ҳамун шаҳр, дар ҳамун ҷое ки та дастрас мекунӣ ҳуҷҷата қарор бигирӣ хубтар мешавад. ва дар ҳолате ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадӣ, бале имкон ҳастае ки ба хизмат даъватат кунанд, чунки олита шаҳрвандии Русияро дастрас кардагӣ нестӣ. Асаби 01 нависондай: акамара як бор патентам сӯхт, граница нагзаштам, ҳамиҷа туғриш кардам, хона бирам, ягон проблема намешава. илтимос ҷавоб мунтаҳ акаи Сорбон. пешакӣ раҳмат. агар ки фалшиви тайёр накарда бошӣ, бо тариқи қонунӣ ҳамура дуруст кардагӣ бошӣ, запрет на въезд намешавӣ бародар. Нуралиева нависондай: ассалому алайкум брат, рӯзи бозитона дар кадом канал тамошо кунем? билет дорем ай шумо. ҳозиражда мо рӯзи финала аниқ кардагӣ нестем, чунки билетҳои мо оли бисёранд. касое ки билет харидагӣ нестен, бидроен билет бихарен. тақрибан 10 рӯз пас баъд рӯзи финала аниқ мекунем.
Тоирзода нависондай: акаҷон, агар документома гум кунам, ба копияш метавонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон равӣ. Агар загранпаспортам гум кардагӣ бошӣ, мутаассифона мумкин нест, намешава бародари азиз. Ҳалимов нависондай: ассалому алайкум ака, илтимос ответ бите. Агар Россияда бихони Тоҷикистон брай аблава ғам мета, илтимос ответ бите. Пешакӣ ҳазор раҳмат. Вақте ки дар Россия мехонӣ ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон миёӣ, ты аз донишгоҳат маълумотнома мегирӣ, миёӣ тира ба хизмат даъват намекунанд. Ҳабибулло нависондай: сорбон додар бо паспорти депорт ба Россия рафтан мешавад. Агар ки муҳлаташ тамом шидагӣ бошад, яъне даниёи паспорта дар назар доштагӣ бошӣ, ӯ ягон зарар надорад. Вале агар дар назар дошта бошӣ ки тира депортатсия кардагӣ, яъне муҳлаташ ба охир расидагӣ нест, намешавад мутаассифона рафта. Восиев нависондай: бародари азиз, видварения агар 5 сола бошад, аз ҳисоби симкарта қарздор будан, метавонанд запрет на въездро добавит кунанд. Ягон сол, чунки аз ҳисоби симкарта меган агар қарздор бошӣ, въездса маҳкам мекунанд. Бале, аз ҳисоби қарздор будан въездса маҳкам мекунанд, вале худат 5 сола депорт видварения дошта бошӣ, добавит намекунанд. Абдулло нависондай: ассалому алайкум бародар, аз Золотая Корона ба номи ма дол омадай. Мо чӣ кор кунем, ҳоло он ки мо ба он ҷо нарафтем, и занг назада будем. Агар дар ҳолате ки сумата гирифтагӣ набошӣ, метавонӣ рафта ариза пешниҳод кунӣ ва аризаитро тафтиш мекунанд. Дар ҳақиқат доказат карда битонӣ ки сум гирифтагӣ нести, мумкине ки пардохт накунӣ. Агар доказат карда натонӣ, сума меспорӣ. Алиев нависондай: ассалому алайкум брат, ма 18 солаем, документи военкомат дорам. Агар ҳар 6 моҳ пас мегзарам, ай духтур, бо оператсия шидагим, документ дорам, ҳамин мара хизмат мебаранд ё не ака? Агар ки ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошӣ, аз духтур тира ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Вале агар ба номат повисткарам ки омад, ту ҳамун ҳуҷҷати тасдиқкунандара рафта ба военкомат пешниҳод мекунӣ ва тира дар қайд мемонанд, баъд дигар рӯӣ намекунанд. Қарчиев нависондай: абача ҳамун призи мара метӣ ё ин ки не, ответ бите. Моли конкурса нагзарондем ки призои мардума тақсим кунем. Давлат Амонов нависондай: дар аэропорт то чанда телефона барӣ ки мумкин ай? Дар аэропорт то 2 дона телефона мумкин. Агар ки ту барои бизнес оварданӣ бошӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон, 5 та 10 та телефон аллакай ура растамошка кунӣ бояд. Аз ҳар чизе ки ту даромад дорӣ, фоида мебинӣ, бояд ки налоги давлата пардохт кунӣ. Мола бояд растамошка кунӣ. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.